Салом ба ҳама. Имрӯз сеюм рӯзи отпуски мо дар Ӯзбекистон ва дина мо кӯҳанда будем. Природа, шашлик, загар, ҳавои тоза, намехел то бегоҳа дам гирифтем. Имрӯз хостем шаҳри Тошканба чағ занем. Бисёр парку аквапаркҳои хушрӯш ҳаст. Тошкан ҷудо ҳам шаҳри пешрафта, шаҳри зебо. ҳамехел када мо роҳ ба буромадем. Чхеле ки медонитон мошини мо азбаски очередь бисёр буд, границава монд. Тошканба бе мошин чағ задан душвор. Мошини роҳ ки автобусу таксиҳо ки барои ҳамин моя тағобачаам мошинаш ки овардоз. Раҳмат ҳамаи тағоҳо, холаҳо, тағобачаҳо, холабачаҳо ки ҳамехел ҳар соле ки мо мебием дар хизмати мо аз рӯи сад зиёфат мекунанд, чағ мезанонанд, ҳама ҷоҳои хушрӯва мебаранд ва отпуски мо аддушӣ мешад. Боз як бор раҳмати калон ҳаматон ба барои хизматотон. Мо ҳозир маслиҳат кардем ки якум аквапарк бамерем. Соат где-то 11 то 12 медароем, 12 мешад. Кӯдако камтар оббозӣ кунанд. Мана инҷа аллакай даромади аквапарк. Билеташ калонова 70,000 ӯзбекӣ, майдаҳова 35,000 ӯзбекӣ. Ин ҳамагӣ 3 соаташ ба. Агар бисёр истодан хоҳӣ, янамехел 3 соат аплатит мекунӣ. Инҷа строго купальник, строго мехел швай. Ҳамин назидари аквапарк ба магазини либос барои обозӣ мефрӯхтагӣ ҳам ҳай. Ҳамаи чизҳо барои обозӣ балону намехел чизҳоя мефрӯхтагӣ ҷо ҳаст, агар ягон кас ба лозим бошад. Ин ҳазаш универсальне. Амин як гӯш кунча сар шудагӣ. По қафош, мана ин қафош то почти 2 метр рафтагӣ. Муроҷон мана инҷанда, Ясмин мана инҷанда. ҳаво на гарми тасфон, на хунук, комфорт намехел. Где-то 35 градус хиёлам ба. Сниму, давай! Мардако унҷа вайбаб рафт. Ҳамон вай боло баланд ба горкаи. Мана ин ҳама горкаи баландтаринаш. Мо вақтҳои ҷавонинда ҳамон фуромдагӣ будем, где-то 12-15 сол пеш. Ҳозир фақат мардакоб рафтан ози мефурон. Ёнашанда вай кавуташай нормальный тар бачаҳои майдаям мефурод. Хел чазда. Ин бошад рост. Ҳозист мана гирдо атрофаш ҳамехел кабутӣ хушрӯ. ҳама ҷош мана ми телебашни Тошкан менамад. Смотри, там кто-то сейчас катится. Смотри, Ислом. Ух ты, видишь, Ислом? Это Мехроч. Вот папа. Это папа! Смотри! Вот Фарух. Теперь маленький горький. Мана инаш ҳама детский майдаш ҷои чуқурашам нест. Обаш чихе соф, топ-тоза. Ҷанда Муроҷон ки Ясмин мана. Ҳадуш Муроҷон ки Ясмин. Ҳар хела горкаошай. 1, 2, 3 та кавуташай. Сону ҷанда 5 та бо майдачашай. Вай радуга боин. Мана инҷа мана хел ҷоҳои мешитагӣ. Бо мо байнанда якта горкашай. Ҳама ҷонда мана мехел душевой, туалеташай ҳама ҷошанда.
Ҳама ҷош тоза, хушрӯ. Обаш вообще тоза, соф. Бӯи хлоркаям намекунад. Ҳамин хел бадан ба приятный, на гарм, на хунук да. Ҳамин хел ҷои оилавӣ дамгирива, ҷои нас хубам бачаҳо ки ҳозир ин бассейна ҳамон манами қада бассейн калон бошад. Ҳама ҷоша обаш то зони ҳамон одами калонада ним метр гӯем агар грубӣ када аз ону камтар боло. Мана инҷош вообще майда барои майдаҳо. Мана то манена як ду ваҷаб, якуним ваҷаб об халос. Мана инҷаҳова ҳамаш ба знакада нависта мондаги будааст. 0,6 60 сантиметр. Ҳама глубинаш ҳамаҷави ҳам нависта ки глубина 60 сантиметр. Унҷа Диснейленд, американский горкая ваяш. Раш. Давай, давай, быстрее! Привет! Ясмин! Давай, Ясмин! Садись! Ножки вперед! Арзидос! Иди фанта, чаваш будас. Ин бассейни тихию 15-20 минут ба ми примерно ним соат ба якбор вална шуда меистад. Манам хе обо мезанад ҳама ҷова рафта. Чиста ҳамун дарёя валнаша аш шушениш меша. Манам хе вална меша. А так тихи ним соат тихи сони бо 10 минут вална. Давай, Ясмин, идем! Волна шавад агар ҳама дада дуни бассейн ба медарад. Бо тихи шавад ҳама меброд гашт. Ин бассейна глубинаш 120 сантиметр, обши як хел ҳама ҷош. Ҳама хел ҷои нас. Инҷашам калон. Мо бо гашта детскиш парафтосим. Ясмин, дидиме? Ана. Иҷаям барои майдачо нақс. Вай кавуташ барои калоною, сафедашам барои калоно. Вай тараф массажниш ба нарафтим. Ман пеш аз ба рафтаму видео нагирифтам. Манам хе ҳама ҷош гул, газон. Тоза, ҷудоям тоза. мобайнош мана хел дарахтои кабутӣ беду бо ҳам хел вайда об гузаштаги. Башния болаш ресторан. ҷур якбор массажниша бинем. Не, мана одам бисёр даст. Мана инҷа массажниш ҳар хел ошушениёшай. Мана детскию ваоша пешаш ба мана хел собачкаю. Хоянчаям хе чизо када мондааст. Мана ин бассейни массаж. Асосан инҷа калоно мебиёд. Сони мана ин ҳама палатка нею чӣ мегӯд номаша мана ин картои тахтагину болошанда ва зонтикашайку ҳамунаш ҳама ҷош бепул. Инҷа асосан калоно массаж ба мебиёд. Неки дурнаша чизаш қимат ҷудоам. Барои ҳамин
اگر یگان کس میاندک باشد обязательно خودتون بخرید کده میبیتم. ما уже میدانستیم که قیمت بود. ما خودمون و پولنیستی خرید کده آمدیم چیزایی میخورده یا ما همجا اشته میخوریم. گفته یکی شرم آب ادا شد تشنه میبونه دادم آب تیز ادا شد یک تمه دوتا آب گرفتیم. Смотри, здесь как красиво. برای همین و اوای بلندی پرتافتن من همین خدا جواب برامدن نکر. آب ریخت است. اینجا درخت های ششکوی و هر خیل درخت ها بودست. خیلی گوی یاسمین تا وایساله خدا خواهد وایسال با میبیم. گله بین خوش رکشه. من اینجا выходаш уже. Да. 3 ساعتی وقتی ما аквапарк ба тамом шуд мо буромдим анакнун Magic City ва рафтосим. ҳозир аввал метрои Тошканачаҳ мезанем 2 та станцияш мерим баъд Magic City ва мерим. اگر ازبکستان چازدم به بیتون با غیر از پول ازبکستان مثلا اگر زپاس خودم به میبیارم گیتون обязательно دلار نده چون که دلار همه جواره میرد تاجیکی و روسی قدرم وای کار نمیبیاد همه جا نمیگرد. ما کارت ما آوردیم کارتی ویزا من خیلی ویزا نیست ماندگیو حتی کارتی ویزا ما کار نکردوس پولش سنیمات کرد نتون ساسیم. حاضر من اینجا هم پروبایت کنیم گفتیم یک بار. اینجا سنتری تاشکند من خیلی خانه های بلند ما ҳозир мошина парковка мондиму ближайши станция метро фронтим. ҳозир метро биёд мешинем як остановка мерим бо обратно мебим. Ради интерес чтобы бачаҳо донад ки чӣ хел метро тамошо мешавад чунки шаҳридаги бегоҳ вақти часпик ҳама хел метро одам дидагӣ ҷой мешитагӣ нест. мо ҳам хел рост истодем. барои ҳамин як остановка ҳамиқа метро ки ҳама мегардад лекин боз остановкаҳо одам пур таксисто бисёр мошинаҳо бисёр центри тошкананда ҳама хел движение ҷудо ҳам калон. хайр то видеои оянда خدا خواهد ویدیوی آینده از Magic City پارک میشد با ما باشید.